Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Рӯз ба хайр. Дар 15 дақиқа ман Шаҳло Гулхоҷа шуморо бо ахбори 5 январ ошно мекунам. Имрӯз дар барнома мақомоти тоҷик эътироф карданд, ки паёмрасони маъруф Вайберро қисман масдуд намуданд. Корбарон аллакай ба истифодаи барномаҳои қулфшикан рӯ оварданд. Озодиҳои мазҳабӣ зери суоланд. Департаменти давлатии Амрико дар гузоришаш Тоҷикистонро дар феҳристи кишварҳои нигарониҳои хос ҷой дод. Ва духтарони тоҷик хондани репро дӯст медоранд, вале исрор меварзанд, ки ҷомеа ҳанӯз ба қабули онҳо омода нест. Шурӯъ аз 4 декабр барномаи паёмрасони Вайбер дар дохили Тоҷикистон қисман масдуд шуд. Мушкили истифодаи Вайберро корбарон дар дохили Тоҷикистон ба ҳангоми истифодаи зангҳои дохилӣ ва ҳам талоши тамос бо хориҷа эҳсос мекунанд. Корбарони ин мессенҷер мегӯянд, аз дирӯз ба ин тараф танҳо имкони ирсоли паёмҳои хаттӣ ё СМС-ро доранд, вале наметавонанд суҳбатҳои аудиоӣ ва видеоӣ анҷом бидиҳанд. Моҳи декабр як масъули хадамоти алоқаи Тоҷикистон гуфта буд, ки дар ин кишвар имкони техникии масдуд кардани паёмрасонҳо вуҷуд надорад. Мирзонаби Холиқзод гузориш медиҳад. Хадамоти алоқаи Тоҷикистон бо вуҷуди интизориҳои даҳҳо ҳазор нафар сокинони кишвар чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи Тоҷикистон оид ба масъалаи қатъ шудан, яъне қисман қатъ шудани мессенҷери Вайбер ба таври расмӣ иттилоъе надоданд, аммо дар суҳбати бидуни микрофон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки онҳо алоқаи овозӣ ва видеоии инро қатъ карданд, аммо сокинон метавонанд, ки ба таври катбӣ ба ҳамдигар мукотиба дошта бошанд. Онҳо гуфтанд, ки мессенҷерҳо, паёмрасонҳои дигар ба мисли WhatsApp ва Имо ҳамчунон фаъол ҳастанд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор доранд. Бо инки хадамоти алоқаи Тоҷикистон ба таври расмӣ дар робита ба қисман қатъ шудани Вайбер изҳори назар намекунад, вале корбарони шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ аллакай ба якдигар дасти ёрӣ дароз карданд ва барномаҳои садшиканро пешниҳод карданд. Аз ҷумла имрӯз яке аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ Рустам Гулов яке аз барномаи Торро барои корбарони иҷтимоӣ, яъне шабакаҳои иҷтимоӣ пешниҳод кард. Ва имрӯз як намояндаи комиссияи махсуси ҳукумати Тоҷикистон оид ба масъалаи NGN, алоқаи телефонии NGN ба Радиои Озодӣ гуфт, ки онҳо то замоне ки масъалаи NGN-ро пурра ва ҳамаҷониба баррасӣ накунанд ва хулосабарорӣ накунанд, онҳо ба масъалаи мессенҷер паёмрасонҳо даст нахоҳанд зад. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Тоҷикистон аз лиҳози вазъи озодиҳои мазҳабӣ дар гузориши нави Департаменти давлатии Амрико дар қатори кишварҳои махсусан нигаронкунанда ҷой гирифтааст. Гузориш рӯзи 4 январ нашр гардид ва Тоҷикистон дар ин феҳрист дар баробари 9 давлати дигар, аз ҷумла Эрону Кореяи Шимолӣ ва Узбекистону Туркманистон қарор дода шуд. Аммо масъулини умури дин чунин радабандиро воқеъбинона намедонанд ва мегӯянд, Тоҷикистон беасос ба унвони кишвари маҳдудкунандаи озодиҳои мазҳабӣ ном бурда мешавад. Тоҷикистон аз соли 2009, махсусан баъди қабули қонуни нави дин, мавриди интиқоди созмонҳои байналмилалӣ ва кишварҳои ғарбӣ қарор дорад. То кунун ин созмонҳову кишварҳо давлати Тоҷикистонро барои бастани масоҷид, манъи ҳиҷобу рӯсарӣ ва боздоштҳои густурда интиқод карда, ҳукуматро барои рафъи камбудиҳо даъват намуданд. Рӯзи гузашта дар як ҳамлаи интиҳорӣ дар Кобул чандин нафар кушта ва даҳҳо тан ҷароҳат бардоштанд. Дар 10 рӯзи ахир ин севумин таркиши пурқурбонист, ки дар Афғонистон сурат мегирад. Мумин Аҳмадӣ бо ҷузъиёти бештар. Субҳи 5 январ мақомоти амниятии Афғонистон таҳқиқи макони таркиши интиҳории шоми панҷшанберо идома доданд. Вазорати беҳдошти Афғонистон тасдиқ мекунад, ки шоми 4 январ бар асари бомбгузории маргталабона дар ҷараёни як амалиёт бар зидди гардиши маводи мухаддир ва нӯшокиҳои алкоҳолӣ дар Кобул 11 нафар ба ҳалокат расида, камаш 25 каси дигар захм бардоштааст. Соати 9 баҷе шаб буд, як интиҳорӣ омад. Гарам шиша миша бар мо ҳеҷ намуд. Авлодои мо кӯраки хаб. Қол мағол то субҳ. Чӣ рақам давлат аст, мо намефаҳмем. Агар давлат воқеан давлат аст, ҷилави 4 та авбоша гирифтора метавонад. Шоҳидон мегӯянд, садои таркиш дар саросари Кобул шунида мешуд. Гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ масъулияти ин ҳамларо бар дӯш гирифтааст. Хабаргузории аъмоқи марбут ба гурӯҳи даҳшатафкан дар ин бора изҳороте пахш намуд, вале ягон шаҳодате барои исботи изҳороташ тақдим накард. 28 декабр дар натиҷаи бомбгузории марказии мусалмонони шиамазҳаби Кобул 41 нафар ба ҳалокат расида, камаш 80 нафари дигар ҷароҳат бардошта буданд. 31 декабр бошад, дар маросими дафни як мансабдори собиқи вилояти ҷанубии Нангарҳори Афғонистон таркише ба амал омад, ки бар асари он 17 кас ба қатл расиданд. Масъулияти ин ҳамларо ҳам гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ бар уҳда гирифтааст. Хабарҳои ҷаҳониро идома медиҳем. Додгоҳи Гурҷистон рӯзи 5 январ президенти пешини ин кишвар Михаил Саакашвилиро бо иттиҳоми сӯистифода аз мақом дар ғайбаш ба муддати 3 сол зиндонӣ кард. Ин аввалин ҳукми додгоҳ нисбати сиёсатмадор аст, ки роҳро барои истирдоди ӯ аз Украина ба Гурҷистон боз мекунад. Қаблан Украина дархости мақомоти Гурҷистон барои истирдоди Саакашвилиро рад карда буд. Тарафдорони Саакашвили ҳукми додгоҳро сиёсӣ медонанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Маъмурияти телевизиони Азияи шаҳри Хуҷанд коромӯзеро, ки як навори кӯтоҳро аз ҷараёни машқи хабарнигорон расонаӣ кард, аз давраи коромӯзӣ маҳрум намуд. Ҳафтаи қабл навори кӯтоҳе бо намои хабарнигори ин телевизион Рамзия Сафарова аз студияи телевизиони Азия ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт ва шӯру валвала барангехт. Дар ин навор хабарнигор ҳангоми қироати матни табрикотии соли нави ноогоҳ дармонда аз даҳонаш як дашном садо медиҳад. Тӯри 16 соли фаъолияти ман дар телевизион ин ягона русуми борам мешавад. Ман байни коргаро мо ҳама вақт якдигари мо бовари мо буд. Ба сабр буди ҳамин чизе ки ҳамин чанд сония ҳамин вай тавассути вай дилчасп кардан ба сабр фақат худомо дахл вақт буд. Ва ҳамрӯз вақтамон хеле танг буд. Серкорӣ аллакай торик буд. Ман ҳаминҷо ҳамин Масъулони телевизиони Азия мегӯянд, ин навор танҳо аз ҷараёни омодагӣ ба сабт аст ва ба эфири телевизион роҳ наёфтааст. Албатта, қазияи муҷрии телевизион Рамзия Сафарова истисноӣ аст, вале тавре ба назар мерасад, дар ҷомеаи Тоҷикистон дар умум истифодаи алфози қабеҳ ба ҳангоми муошират ба фарҳанги бад табдил ёфтааст. Кор ба ҷое кашидааст, ки фарҳангиёни тоҷик ҳар яке бо таври худ бо чунин дағалгуфториҳо мубориза мебаранд. Зарангези Наврӯшо ҳамин мавзӯъро таҳлил кард. На ин ки ҷавоно пиру барно, зану мард дашном медиҳанд дар кӯчаву дар. Абдумумин Шарифӣ, ҳунарпешаи тоҷик, табиатан як одами ором аст, аммо мегӯяд, баъзе ҳолату ҳодисаҳои ғайрифарҳангӣ ва берун аз одобу ахлоқро наметавонад ба оромӣ қабул кунад. Вақте ки медидӣ, ки ҷавонҳо роҳат дашномҳои қабеҳтарин мекунанд, ман намедонистам сарма куҷо занам. Бисёр ҳолатам бад буд. Намедонам охи ин ба фарзандо чӣ хел мефаҳмонем. Ин ҳунарпешаи тоҷик баъзан бо панду насиҳат ва баъзан ҳам бо баҳс дар муқобили чунин доираҳо ё муҳит эътироз мекунад. Баъзеш узр мепурсид, баъзеш хуб ба хубӣ мегуфтам: бародар, додарҷон, писарҷон, чарои хел? Баъзеш хуб шарм медорам, мегӯяд: чӣ кор кунам, одат кардам. Фарҳангиёни тоҷик дар доираи ғайриқобили қабул ба арзишу ахлоқи худ эҳсоси дарду нороҳатӣ мекунанд. Бархе бо андешае, ки бетарафӣ бешарафист, бо роҳу амал ва барномаҳои мухталиф талош мекунанд мубориза баранд. Сино Умарзода китобдори маркази Ошёни дониш аст. Мегӯяд, баъзан вақте панду насиҳаташ ба гӯши нафари дағалу бадахлоқе намефорад, аз мағозаи худ як китоб ба ӯ тақдим мекунад. Имрӯз як китоб панду ҳикмати Луқмони Ҳакима ба ӯ ҳадя кардам. Баъд аз як моҳ омад, хеле дигар буд, шарм мекард ва хост маблағи ҳамон китобро пардоз кунад ва китобҳои дигар пурсид. Рафтору кирдори номақбул бархеро гӯшанишин кардааст. Дурӣ аз чунин муҳитро ин гурӯҳ афзал медонанд. Гулчеҳра Раҷабалиева таҷрибаи 40-солаи кор дар соҳаи илмро дорад. Ба гуфтаи ӯ, тамоми мушкилоти дигар, аз ҷумла ноадолатӣ ва ноҳақӣ, аз бефарҳангӣ маншаъ мегирад. Дидам, ки ислоҳ карда наметавонам ва маҷбур шудам, масалан, чӣ хел гӯям, аз соҳаи илм рафтам, ҳатто кори қариб тайёрамро аз баҳраш гузаштам, кори илмии тайёрамро. Барои ислоҳи вазъ ва боло бурдани фарҳангу мутобиқ кардани муҳит ба табиати худ мусоҳибони мо пешниҳодҳои ҷолиб ҳам доранд. Ман намедонам, кош масалан ҳукумати ақаллан Душанбе, шаҳри Душанбе шаҳр як қароре мебаровард, як коре мекард, ки ҳамин дашному ҳамин рафторҳои зишт дар Душанбе, масалан дар пойтахт медиҳанд, шояд ҷарима ситонида шавад, шояд дар ҳамин ҳолат ҳамин гуна муносибат барҳам мехӯрад. Таҳлилгарон мегӯянд, дар Тоҷикистон, махсусан баъди ҷанги шаҳрвандӣ, хашму ҷаҳл боло гирифт ва амалҳои ношояму бадахлоқӣ ва дағалӣ рӯ ба афзоиш овард. Афроди табиатан ҳассоси фарҳангӣ, ки касбу кори мухталиф доранд ва дар ин муҳит рӯҳан азият мекашанд, мегӯянд, шояд ба сахтӣ, аммо мешавад вазъу фазоро тағйир дод. Фақат бояд ҳар кас, ба гуфтаи онҳо, дар чунин муҳит худро масъул биdoнаду таъсир гузорад. Барномае, ки дар бораи ҷинояти ҷамъӣ ва фасод гузоришҳо омода мекунад, мегӯяд, Амонулло Ҳукумов ва хонаводаи ӯ дар Москав ва ду шаҳри сайёҳии Ҷумҳурии Чех моликият доранд. Журналистони муҳаққиқи фасод дар матлаби таҳқиқотии худ навиштаанд, ки гӯё собиқ раиси роҳи оҳани Тоҷикистон барои харидории сохтмонҳои боҳашамат беш аз 10 миллион доллар сарф намудааст. Ин созмон мегӯяд, Ҳукумови 66сола соли 2014 аз мақомаш канор рафт ва бознишаста шуд, вале таҳқиқоти журналистии онҳо собит кардааст, ки хариди ин моликият дар Чехия соли 2012 дар замони сари кор будани ӯ ва баъди он сурат гирифтааст. Ва як мавзӯи фарҳангӣ. Зоҳиран, репсароӣ дар Тоҷикистон ба оҳистагӣ симои занона касб мекунад. Теъдоди ҳарчи бештари духтарони тоҷик бо ҳамин васила ҳарфи дилашонро ба атрофиён мерасонанд, ҳарчанд аксарияти онҳо аз бими бархурди номуносиби ҷомеа дар нисбати худ аз нишон додани чеҳраашон меҳаросанд. Яке аз онҳо дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфт, бо вуҷуди монеаҳо барои ёфтани мавқеи худ талош мекунад. Ман омӯзгори фанни флейта ҳастам. Ман фақат ба кӯдакон ва наврасон аст. Кор ба кӯдакон ва наврасон хеле қин аст. Санъаткор хеле одами қин аст, ки бояд фаҳмидан лозим аст. Зиёда найнавози оркестри президентӣ ва узви ансамбли Консерваторияи миллии Тоҷикистон аст. Мусиқии классикӣ ба ман ин ҳамчун янги алайи модар аст. Аммо на танҳо ин ҷо, балки ҷои дигар ҳам худро ёфтааст. Привет из космоса в скафандре, Ники на связи, прием, как там у вас дела? Все те же. 10 сол дошт, ки бародараш ба репсароӣ шурӯъ кард ва Зиёда хонандаи мактаби мусиқии Зиёдулло Шаҳидиро ба худ кашид. Тупак, потом Доктор Дре, Снуп Дог, Эминем. Баъд инро ман гӯш мекардам ва мехостам, ки аз ҷиҳати худам барорам ҳамин жанри мусиқиро. Зиёда мушкили хонаводагиашонро ҳам як сабаби ба реп рӯ овардан медонад. Дар байни падару модари ман нофаҳмӣ буд. Ҳамон вақт ман наметонистам ба ёдо гап занам, ки то что дар кор нест, мисол, хеле накунед да. Ман хеле одамам, ки чизе ки ман дар дилам, дар ниятам ҳаст, ман дар ягон кас гуфта наметавонам. Ман дар худам ҷамъ карда местам ва ин як сиёҳӣ ҷамъ мешавада, ҳамин сиёҳӣ ба реп баромад. Меня найти, я подписала свой контракт, нашла братву, с которой по пути. The next Репи занона дар Тоҷикистон рушд накардааст. Бархурд ҳам бо занони репсаро дар ҷомеа яксон нест. Ба духтар намезебад ин хел корҳо, мисол. Занонро бас аст як ҳунар шинанду зоянд. Тарзи либоспӯшишон, нағмагаришон, ҳамин чизо, ба фикри ман, ки духтари тоҷик зебанда нестанд бикор. Масалан, вақте онҳоро мехонанд, дар байни ҷомеа онҳоро ба мисли масхара мекунанд, ки ин хуб нест. Ба духтар намезебад, барои он ки ин касби писаро аст. Духтаро якмиш ки хай коршон дигара, репхонӣ намезебад тамоман духтарда, ин кори духтарӣ нестай. Чаро писарон хонда метавонистанд, духтарон не? Духтаронам истеъдод доранд. Амин духтар чи, репхониаш чи? Если человеку это нравится, почему он не должен этим заниматься? Халқи тоҷикӣ мусулмониай, ба тоҷикҳо мумкин нест. Омад дамер доштум, некира дарк накадӣ. Адияша қаблан дар қитъаҳои репӣ нақарот месароид ва ҳоло худаш тарона менависад. Намехоҳад хешовандонаш репхониашро бидонанд. Ҷоне ки рафтӣ ту аз барам. Баъд рости хонагиёмам зиданд. Бо вуҷуди он ки баъзе аз духтарони тоҷик мисли Зиёда барои ёфтани ҷойгоҳ талош меварзанд, репро ҳаққи фарҳангии худ меҳисобанд, ҳанӯз ҳам аксар занони репсаро дар баробари тасаввурот ва таассуб дар ҷомеа худро нотавон мебинанд. И будем квиты, когда у меня железо в ладони набито. Устрою всем пифа, прощай, бомбита. Барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Ташаккур, ки бо мо ҳастед. Барори кор ва фардо шуморо дар ҳамин вақт мунтазирем.